Ассалому алайкум, дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, ҳама каса созани хубен. Аввал даромади лайка биза, ҳатман подписаться ка. Хулоса, навори имрӯза беҳтарин шидага навори Opel Vectra B, яъне ки, дӯстони азиз, дутиё мегӯянд, Opel Vectra B дути седан. Хоб, дӯстони азиз, навори беҳтарин шидага, марҳамат, то охир тамошо кунед, ҳатман лайкҳоро бизанед. Агар ҳамин навормон 1000 та лайк гирифт, иншоалло, ки навори оянда фақат Opel Astra F караванро барои шумо, дӯстони азиз, пешниҳод мекунем. Касоне ки мошин, хона, замин, хулоса, чизе ки дор барои реклама кардан, марҳамат, дар рақамҳоро экран буда 911 32 43 44 хади роҳӣ кунед. Иншоалло, ки реклама карда ба шумо мошинои шуморо фурӯхта медиҳем. Раҳмат барои дастгиритон, ҳатман подписаться кунед, шербачаҳо. Скоро, иншоалло, канали мо ба 100 000 подписчик мерасад. Ба ҳаматон тамошо ба фароғат, дастгири шумо пешравии канали мо мебошад. Дӯстони азиз, документҳои шумо буд шудааст, пас мехоҳед, ки граница гузаред. Пас мо, дӯстони азиз, ба шумо компания беҳтарин ва компания боваринро ба шумо тавсия медиҳем, ки ширкати акаи Парвиз мебошад. Ҳар рӯза рейс дорад аз Москва ва Московская область, одамҳоашро гирифта ба граница ҳаракат мекунад. Дӯстони азиз, тӯли 10 сол шуд, якамон таҷрибаи кор дорад. Ҳар рӯза, яъне ки, рейс дорад, мошинаашон комфорт мебошад. Марҳамат, касоне ки границарав бошед, муроҷиат кунед. Бародарони азиз, аз номи сомонаи мо ҳатман муроҷиат кунед. Хуб, ширкати акаи Парвиз дар хизмати мо шумост. Ба ҳаматон роҳи сафед. Дӯстони азиз, пешаи навора сар кардан якта Opel Astra J ҳаст, дастрошни фурӯши Astra J караван, солаш 1999 сол мебошад. Объем мотор 1,6 литр, коробка механик, сӯзишворияш бензин ва газ, яъне ки мошин, дӯстони азиз, мотораш 1,6 простой мебошад. Хоб, документҳош буд шидагиянд. Мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. Нархи мошина 55 000 сомонӣ мега. Мошин, дӯстони азиз, ягон камбудӣ ва расход надорад, фақат гуфтагие, ки, яъне ки, пули документша мегзаред, яъне ки арзон мекунем. Марҳамат кунед, дар ноҳияи Ёвон, солаш 99 сол, краскаш сиёҳ, баллонош 90 фоиза. Боз аз 55 муомила дорад. Марҳамат, номерҳои ватсап модага, тариқи номерҳои ватсапшон занг бизанед. Дӯстони азиз, аз номи канали мо Насим ТЖ ҳатман салом расонед. Дӯстони азиз, дуюмин эълони мо Opel Vectra B ҳастай, солаш 2000 сол, объем мотор 1,6 литр, коробка механика, сӯзишворияш бензин ва газ. Мошин дар беҳтарин ҳолат, дӯстони азиз, қарор дорад. Ҳуҷҷат ва тонировка 8 моҳ дига дорад. Мошин гуфтага, ки задагӣ, пӯсидагӣ ва пушета надорад. Чорта диска, баллон, пачка, тонировка дорад. Мошин, дӯстони азиз, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохта, яъне ки Қурғонтепа. Нархша 55 000 сомонӣ мега. Рақамҳо барои тамос 919 15 38 00 қади занг бизанед, шербачо, маълумоти муфассалторо аз худи соҳибашон дастрас намоед. Дӯстони азиз, хай, дидесен, Opel бечкаш меган, дар беҳтарин ҳолат, 55 000 сомонӣ. Марҳамат, метавонед занг бизанед. Дӯстони азиз, сеюмин мошини фурӯшиамон Opel Vectra B, солаш 1997 солай, мотораш 1,6 литр, коробка механик, сӯзишворияш бензин ва газ. Мошин, дӯстони азиз, дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Хоб, дӯстони азиз, гуфтагие, ки мотор, коробка, ходовош 100 фоизанд. Хоб, аккумулятораш, гуфтагия, нав кардагиам, баллонош нав, ҳолаташ хуб, состояниеш беҳтарин. Ана, нархша 28 000 сомон мегӯям. Мошин, гуфтагие, ки ягон рӯз задагӣ, пӯсидагӣ умуман надорад. 28 000 сомонӣ. Аз номи канали мо гап занед, марҳамат. Телефоно барои тамос 907 21 31 сиқати, метавонед ба ҳамин номеро хади дар тамос бароед. Дӯстони азиз, Вектори навбатиямон солаш 1996 солай, мотораш 1,6 литр, коробка механика, сӯзишворияш бензин ва газ. Мошин, гуфтагие, ки, дӯстони азиз, яксола ҳуҷҷат дорад ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. Нархш 25 000 сомонӣ. Ина, марҳамат, шербачаҳо, успеть кунед, яъне ки имрӯза навор аввал числаша нигаҳ кунед, ки чандум числа, ва баъдан метавонед ба ҳамин якара занг бизанед. Имрӯза, дӯстони азиз, 11, яъне ки 11 сентябр. Телефонҳо барои тамос 903 03 11 00 қади занг бизанед, шербачаҳо, маълумоти муфассалторо аз худи соҳибашон дастрас намоед. Дӯстони азиз, панҷумин эълони мо Opel Vectra B, солаш 1997 сол, мотораш 1,6 литр, коробка механик, сӯзишворияш бошад бензин ва газ, краскаш савз гуфтага шербачо ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Хоб, номерҳои транзит, нархаш 35 ҳазор сомонӣ. То охири соат, дӯстони азиз, гуфтага ки ҳуҷҷат дорад. Марҳамат, метавонед дар номерҳои 883 73 28 28 қади занг бизанед, маълумоти муфассалторо аз худи соҳибашон дастрас намоед. Дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо аз эҳтимолон хоҳиш, ҳатман дар канали мо подписаться кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. Агар ҳамин навори мо, иншоалло, ки 1000 та лайк гирифт, ҳаракат мекунам, дӯстони азиз, навори оянда чӣ хеле ки мошин мехоҳед, бари шумо пешниҳод мекунем. Дӯстони азиз, мегузарем ба шашумин Вектораи фурӯшамон дар видеои имрӯза. Солаш 1999 сола, мотораш 1,6 литр, коробка механикаи, сӯзишворияш бошад бензин ва газ. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Наша, дӯстони азиз, гуфтага ки 45 ҳазор сомонӣ бугӯ, боз аз номи сомона интихоб доранд, иншоалло ки савдо ҳам мешавад. Мошин, дӯстон, хайр дидастем, дар навор маълума ки мисол чӣ хел тозай, номерҳош транзитай, тонировка дорад. Хулоса, дӯстони азиз, мошин балоношам наванд. Марҳамат, бе ягон расход телефонро барои тамос 970 37 03 03 қади занг бизанед, маълумоти муфассалтари мошинро аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. Дӯстони азиз, ҳафтумин эълони мо Opel Vectra B, солаш 2000, мотор 1,6, коробка механик, сӯзишворияш бошад танҳо бензин хади, яъне ки ҳаракат мекунад мошин. Дӯстони азиз, хайр, дар сурат маълума ки чӣ мушкилӣ дорад, бамперои пеш ақибаш гуфтагие ки краска талабай. Айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Мотор, коробка, ходовой 100%, яъне ки, дӯстони азиз, мошин фақат краска талабай гуфтагай. Дар сурат маълума, нархаш 37 ҳазор сомонӣ. Телефонро барои тамос 908 81 81 94 худи занг бизанед, шербачо, маълумоти муфассалтари мошинро аз худи соҳибашон дастрас намоед. Дӯстони азиз, ана ҳаштумин мошини фурӯшимон Opel Vectra B, солаш 2002 сол, мотораш 1,6 қабурға мебошад, коробкаш автоматик, сӯзишворияш бошад танҳо бензин. Мошин, дӯстони азиз, хайр дидастем, дар навор чӣ хел беҳтарин кардагай, тюнинг кардагай, бениҳоят расходаш кардагай ва коробкаш автоматик гуфтем. Қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Дастсрочный, дӯстони азиз, фурӯшия гуфтагай 47 ҳазор сомонӣ. Старт-стоп ай гуфта, дӯстони азиз, яъне ки ба кнопка хади завод мешавад. 47 ҳазор сомонӣ, боз савдо ҳам мешавад, яъне ки савдо дар пеши мошин 005 77 37 43 хади метавонед занг бизанед, бародаро, маълумоти муфассалтари мошинро аз худи соҳибашон дастрас намоед. Дӯстони азиз, мошини навбатиямон Opel Vectra B, солаш 1999 сол, мотораш 1,6 16 клапана мебошад, коробкаш автоматик, сӯзишворияш бошад бензин ва газ. Мошин, дӯстони азиз, краскалам нестад, чорта баллони нав дорад, ҳолаташ беҳтаринай ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Хоб, документҳои, дӯстони азиз, бушидаган, кожаный салон, айни ҳол дар шаҳри Душанбе, нархи 44 500 сомонӣ. Рақамҳо барои тамос 554 10 00 20 қади метавонед занг бизанед, бародаро, маълумоти муфассалтарашро аз худи соҳибашон дастрас намоед. Дӯстони азиз, агар шумо чунин мошинҳо дошта бошед, мехоҳед ки, яъне ки фурӯшен ша, марҳамат, дар номерҳои мо 911 32 43 44 қади, 43 44 қади, дӯстони азиз, рӯя кунед, иншоалло ки реклама карда, яъне ки мошинаи шуморо фурӯхта медиҳем. Дӯстони азиз, мегузарем ба нуҳумин эълони имрӯза. Opel, яъне ки Vectra B, солаш 96 солай, мотораш 1,6 литр, коробка механика, сӯзишворияш бензин ва газ гуфтагии. Дӯстони азиз, утилизация кардагӣ ҳастад, техпаспорт, техосмотр дорад, ягон камбудӣ, дӯстони азиз, нашоди документош надорад. Документош яксола, краскалам неста, краскаш сара, ҳолаташ беҳтарин, полный гуфтагие ки, дӯстони азиз, опись кардагиай. Қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархаш 40 ҳазор сомонӣ. Марҳамат, 928 928 81 40 20 хати занг бизанед. Дӯстони азиз, маълумоти муфассалтарро аз худи соҳибашон дастрас намоед. Дӯстони азиз, марҳамат, 10-умин эълони мо, яъне ки Opel Vectra B, солаш 96 солаи, мотораш 1,6 литр, коробка механик, сӯзишвораш танҳо бензин. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 26 ҳазор сомонӣ мега. Ходовойша, дӯстони азиз, гуфтагӣ ки 80 фоиза ва балонош состоянияш хуб, краскаш кабуд, документҳои мошин бучидаги. Нархи мошин 26 ҳазор сомонӣ. Ина, марҳамат, шербачаҳо, дар 3000 сомон ёки 2000 сомон документш мекунем. Мошин ягон камбудӣ надорад, гуфтагиай. Телефони барои тамос 985 83 82 95 худи метавонед занг бизанед. Opel Vectra B, солаш 1996 солай, мотораш 1,6 литр, коробка механика, сӯзишвориш бошад бензин ва газ. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 30 ҳазор сомониш мега. Телефони барои тамос 886 00 24 28 хати. Марҳамат, дӯстони азиз, занг бизанед, маълумоти пурра аниқтаршуно аз худи соҳибашон дастрас намоед. Шербачаҳо, ба хотири меҳнати мо ҳатман лайкҳоро мезанед ва дар канал подписаться мекунед. Иншоалло, ки мо ба қуллаҳои баланд мерасем ва подписаться кунед, ба 100 000 ҳам иншоалло бо дастгирии шумо ҳаракат кунед. Дӯстони азиз, ӯ қайдгашт намонад. Мо ҳаракат кардем то соли нав, яъне ки 100 000 подписчик канали мо бишавад. Раҳмат барои дастгириҳои беҳтаринтон. Дарси навора сар мекунем. Дӯстони азиз, охирин мошини фурӯшимон, яъне ки Opel Vectra B бо нархиш арзанда ҳастай, дар кузови седан, солаш 1997 солай, мотораш 1,6 литр, коробка механик. Гуфтага ки мотор, коробка, ходовой 100 фоизан ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 27 ҳазор сомонӣ. Рақамҳо барои тамос 988 31 21 54 хади метавонед дар тамос биёред, маълумоти муфассалтарро аз худи соҳибашон дастрас намоед. Дӯстони азиз, раҳмат калон барои дастгирӣ. Худованди меҳрубон нигаҳбонду бошад.